ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман ҳозир тарзи тайёр кардани як намуд хӯроки шоҳонаи арабию туркиро нишон медиҳам. Ин хӯрокро чанд намуд тайёр карда мешавад, лекин ман бо маҳсулотҳои гуногун як намуди бисёр бомазаашро мепазам. барои пухтани ин хӯрок ба мо дар кор аст гӯшти қима ва барои таги дег 2-3 бурида гӯшти устағондор. биринҷ бояд 2-3 соат пештарак тар кардагӣ бошад. нахудро ҳам бояд 2-3 соат пештарак тар кунем. барги ангур, равған, 2 намуд тамади тунукак ва тамади қавс, боимҷон, картошка, пиёзи калон. пиёзҳоро ман ба ана ҳамин шакл як тарафашро буридам. болгарӣ, барои хушрӯ шуданаш ҳаранга гиред хубтар аст. помидор, камтар пиёз ва як дона болгарии дигар. мурч, намак. даруни боимҷону картошкаро тоза мекунем. мағзи онҳо ба мо дар кор мешавад. боимҷонҳоро ҳамин хел тоза мекунем. картошкаҳоро аз ду тараф тарзе тоза мекунем ки мобайнашон сурох шаванд. акнун дар оби ҷӯшидагӣ пиёзҳои калони як тарафаш буридагиамонро меандозем ки 5 дақиқа ҷӯшад. барги ангурро ҳам дар оби ҷӯшидагӣ тар мекунем. баъди 5 дақиқаи ҷӯшидан пиёзҳоро аз даруни об мегирему қабат ҷудо мекунем. вақти ҷудо кардан бояд эҳтиёт кунем ки надарад. пиёзҳои боқимондаро реза ё ки бо блендер майда мекунем. пиёзи майдакардагиро ба болои биринҷ мерезем. мағзҳое ки аз даруни боимҷону картошка гирифта будем бо блендер майда карда онҳоро ҳам ба болои биринҷ мерезем. як дона болгариро ҳам майда реза карда онро ҳам ба болои биринҷ мерезем. помидорҳоро майдаи 4 кунҷа реза карда ба болои биринҷ мерезем. аз болои ҳамаи ин гӯшти қима, тамати тунукак барои шарбатдор шуданаш, равған, тамати ғавс ва мурчу намакро бо таъби дил мерезему ҳамаи онро омехта мекунем. акнун онро ба даруни болгариҳо, боимҷонҳо, картошкаҳо пур мекунем. навбати пиёз расид. камтарак мегирему ба даруни пиёз мемонем ва бо ана ҳамин тарз мепечонем. баргҳои ангурро якто аз даруни об гирифта ба болои он аз маҳсулотҳои омода кардаамон камтарак мемонему ана ҳамин хел мепечонем. кори аз ҳама мушкил ва асосиамон тамом шуд. бубинед чӣ хел хушрӯ метобад.
аз ҳама аввал дар даруни дег 1 ё 2 қабат барги ангурро мечинем. Ин барои начаспиданаш. устағонҳоро аз болои он мемонем. нахудро мерезем, аз болояш камтарак равған. акнун картошкаю болгарию боимҷонҳоро аз поён хушрӯ карда мечинем. аз болои онҳо пиёзҳоро ва баъд аз ҳама боло баргҳои ангурро мечинем. акнун дегро дар болои гармӣ миёна мемонем. оби гармро гирифта ба он 1 қошуқи калон тамат ва 2 қошуқча намак мерезему хуб омехта мекунем. баъд аз болош обро мерезем. об бояд то поёни баргҳои ангур бошад, на кам бошад, на зиёд. ҳатман алоби мо миёна бошад. даҳонашро мепӯшем то 10-15 дақиқа бояд ҷӯшад. баъди 15 дақиқа бо табуқча болои хӯрокро маххам мекунему болояшро мепӯшем. ин барои он дар кор аст ки вақти ҷӯшидан баргҳои ангур ҷудо нашаванд. акнун хӯроки мо 40-45 дақиқа бояд ҷӯшад. то пухтанаш мо хӯриши турушак тайёр мекунем. хӯроки мо пухт. тарзи бардоштани ин хӯрокам махсус аст. деги хӯрокро ба лаълӣ ё ки табоқи калон чапа мекунем. ин хӯрокро шуморам тайёр кунед, ба шумо ҳам маъқул мешавад. иштиҳои том. ба канали Бонуи Пурҳунар обуна шавед, лайк монед, комментария нависед. дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои нав.